Азизои Худо, мегӯянд, агар инсон 3 рӯз амри ба маъруф гӯш накунад, қалбаш сиёҳ мешавад. 3 рӯз гуфта, 3 рӯз агар ғизо нахӯрӣ, ҳалок намешавӣ, лекин 3 рӯз амри ба маъруф гӯш накунӣ, қалбат ҳалок мешавад. Вақте, бародари азиз, қалб ки ҳалок шид, қалб ки сиёҳ кишид, қалб ки сахт кишид, إن أبعد الناس من الله القلب القاسي мешавад. Дуртарини инсон ай раҳмати Худо касе ки дилаш сиёҳ аст. Шумо дилтон ки сиёҳ шид, дигар, бародаро, забони шумо ҳеҷ вақт дар шумо ёрӣ намекунад, ки як бор алҳамдулилло бигӯед. Ҳеҷ вақт. Бо дил сиёҳ аст, саҳарам ки хестӣ, ҳеҷ вақт бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта аз ҷогаи хоб бара намешавад. Намози бомдод ҳам намехонӣ. Шояд аби болои ҷога ки да бишиням, тари бугӯй, ку имрӯз чанд сум ёфта бошам. Фикри мурданам дар ёдат намеяд, фикри панҷ вақт намозам ба ёдат намезанад. Ҳо, барои дил сиёҳ шидай, дил сахт шидай, бародар азиз.